соли равон аз ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Тоҷикистон ки дастоварди бузургтарин барои миллати тоҷик аст расо 24 сол сипарӣ мегардад. Ин санад дар таърихномаи миллат бо ҳурфҳои зарин сабт гардидаву онро имрӯз дар осторхонаи миллии Тоҷикистон бо эҳтирому самимияти беинтиҳо ҷашн гирифтанд. Дар оғози чорабинӣ қайд карда шуд ки ваҳдати миллӣ яке аз дастовардҳои муҳими халқи тоҷик ба ҳисоб рафта ҳамчун заминаи асосӣ барои рушди сохтори давлатдории миллӣ дониста мешавад. дар вобастагӣ ба ин гуфта шуд ки дар шароити муосир соҳиб гардидан ба рушди устувори давлат дар ҳама соҳаҳо ва рақобатпазир будан дар раванди бозиҳои сиёсӣ танҳо бо ваҳдату якдилӣ ва муттаҳидии қишри ҷомеа имконпазир аст. хушбахтона воқеияти сиёсии кишвар нишон медиҳад ки ба василаи ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди пешрафти кишвар ба дастовардҳои бузург ноил гардидааст. дар осторхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба 24-умин солгарди ваҳдати миллии тоҷикон як ҳамоиши илмии таҳти унвони ваҳдати тоҷикон сабақи бузурги таърихӣ баргузор гашта шудааст. мақсад аз баргузории намоиши имрӯза пеш аз ҳама ин баррасии як қатор мавзӯъҳои мубрам вобаста ба расидан ба ин рӯзи саид аз ҷониби олимону донишмандони соҳа мебошад. аз мавзӯъҳои ироашаванда ҳатман иштирокчиён як далел як факти нави таърихиро вобаста ба ин ваҳдати миллӣ вобаста ба ин санаи бузурги таърихӣ барои худ дарёфт хоҳанд намуд. дар ҷараёни кори ҳамоиш иштирокдорон бо ибрози андеша ваҳдати миллиро яке аз дастовардҳои бузурги сокинони Тоҷикистон дар давраи истиқлолият арзёбӣ карда тамоми пешрафту тараққиёт инчунин рӯзгори пурсаодати шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро маҳз ба ин арзиши олӣ рабт доданд. ҳамин гуна нотиқон ҳангоми қироати маърузаҳои худ аз нақши барҷастаи асосгузори соҳа ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бунёди низоми давлатдории Тоҷикистони соҳиби истиқлол барқарорсозии сохти конститутсионӣ ба дастовардани сулҳу ваҳдати миллӣ махсусан ёдоварӣ карданд. дар идомаи кори ҳамоиш дар мавзӯи ҷанбаҳои байналхалқии сулҳи тоҷикон ваҳдат омили сарҷамии миллат роҳи мушкили расидан ба ваҳдати миллӣ маърузаҳои илмӣ пешниҳод карда шуд.